салом тамошобинони гиромӣ, инак нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғомро бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз тариқи телевизиони симои шаҳри Панҷакен манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо муҳиса Атамоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. санаи фархондаи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳотамон бо чорабиниҳои идона ва хотирмон таҷлил гардид. ба ин муносибат санаи 24 ноябр дар Коғи Фарҳанг ҷамъомади бошукӯҳ баргузор гардид. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Коғи Фарҳанги шаҳри Панҷакен чорабиниҳои рангорангу идона баргузор гардид. дар даромадгоҳи Коғи Фарҳанг аз тарафи хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 15 ва 71 парчамҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парафрохта шуд, ки ба ин чорабинӣ ҳусну таровати зебое бахшид. ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори Коғи Фарҳанг намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд, ки онро намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Сейдимон Акбаров ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ва дигар иштирокчиён тамошо карданд. мо ҳунармандони Коғи Фарҳанг ба муносибати рӯзи парчам як намоиши идона ташкил кардем. ҳунарҳои дастӣ ва ҳунармандони Коғи Фарҳанг мебошад, ки дар ҷашнвораҳои тарихӣ мо ҳамин ҳунарҳои сӯзанидӯзӣ, наққошӣ, кашидадӯзӣ ва қуроқдӯзиро ба роҳ мондем. ба ҷавонону расонзанҳони хонашин ҳамин ҳунарро меомӯзем, ки бисёр мардумо аз ин ҳунар огаҳӣ ёфтанд. ҷамъомади бошкӯҳи тантанавиро иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода оғоз бахшида суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон танинандоз шуд. дар ҷамъомати тантанавӣ нахуст намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Сейдимон Акбаров паёми табрикотии раиси вилояти Суғд муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзодаро қироат кард. сокинони шарафманду сарбаланди вилоятро ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ, ки таҷлили яке аз рамзҳои муҳими давлатдории миллӣ ва сарчашмаи ифтихори ҳар як фарди ватандӯсту меҳанпарвар маҳсуб меёбад, сидқан табрик мегӯям. дар бораи таърих ва нақши парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун нишони давлатдорӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода сухан гуфта мардуми Тоҷикистон ва Панҷакенро ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику муборакбод намуд. ба ин муносибат шумо ҳозирини гиромӣ ва сокинони бонангу номус ва заҳматписанди шаҳри Панҷакенро самимона табрику муборакбод намуда бароятон тансиативу хонаободӣ, бахту саодати зиндагӣ ва муҳаббату вафодорӣ ба ватану миллатро таманно мекунам. сипас маросими супоридани сипосномаи мукофотҳо баргузор шуд. чанд нафар иштирокчиёни ин чорабинии идона андешаву табрикоти хешро бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баён карданд. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҳамасола санаи 24 ноябрро ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн мегиранд. воқеан парчам ин рамзи худшиносӣ, рамзи фахру ғурур аз миллати хеш будан аст. имрӯз мо фахр мекунем ки парчами Тоҷикистон дар баландтарин маҷмӯъаҳои дунё дар созмони милали муттаҳид парафшонӣ мекунад ва давлати моро тавассути маҳз ин парчам мешиносанд ва
аз миллати мо қадршиносӣ мекунанд. ҳамаи сокинони шаҳри Панҷакента бо иди парчам табрик намуда ба ҳама умри дароз, ризқи фароз орзу мекунем. бигзор ҳама вақт Тоҷикистони мо, Панҷакенти мо шукуфон бошад. рӯзи парчам муборак, дӯстони азиз. کلی ساکنان شهر دیهات پنجکین را با این روز مقدس و منور مبارکباد میگویم. با آنها تن صحت خاطر جمع بخت اقبال نکو آرزومند هستم. من به این روز مناسب، به این روز سعید، تمام باشندگان شهر پنجکین را تبریک و تهنیت میگویم. به همه شهروندان شهر پنجکین و تمام معارفچیان پیش از همه خوشبختی، سربلندی و سرسبزی ها آرزو میکنم. روز پرچم ملی به همه همداران عزیز مبارک باشد. برای اشتراکچیان روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان برنامه کنسرت نمایش داده شد. پرچمی آزادگان پر میزند، از زمین تا آسمان پر میزند. پرچمی آزادگان پر میزند، از زمین تا آسمان پر میزند. میتپد بر رنگهایش روی سو، از کران تا بیکران پر میزند. میتپد بر رنگهایش روی سو، از کران تا بیکران پر میزند. башта ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо иқдоми шӯрои сарбозони интернационалист собиқадори меҳнат Бобо Каримов мавриди аёдат ва табрикоти идона қарор гирифт. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамасола санаи 24 ноябр ҷашн гирифта мешавад аз тарафи шӯрои сарбозони интернационалисти шаҳри Панҷакен бозак иқдоми навбатӣ амалӣ карда шуд. намояндагони шӯрои сарбозони интернационалисти шаҳри Панҷакен бо роҳбарии раиси он Алибой Баротов нахуст бо парчамҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва нақлиёти махсус оро додашуда аз хиёбони марказии шаҳри Панҷакен ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ ҳаракат намуда бори дигар садоқати хешро ба ин муқаддасоти Тоҷикистон яъне парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баён карданд. сипас сарбозони интернационалисти шаҳри Панҷакен ба манзили яке аз собиқадорони шинохтаи меҳнат Бобо Каримов ташриф оварда ӯро ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо супориши раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ва дигар масъулин табрику таҳният гуфтанд. раиси шӯрои сарбозони интернационалист Алибой Баротов табрикоти хешро ба Бобо Каримов чунин баён кард. мо як гурӯҳ ҷанговарони интернетӣ бахшида ба рӯзи парчами миллӣ имрӯз шумо табрик мекунем. ҳама вақт мехоҳем ки шумо сиҳат саломат бошед, дуогоҳи мо бошед. ёдовар мешавем ки Бобо Каримов яке аз собиқадорони шинохта дар шаҳри Панҷакен ба шумор рафта солҳои зиёде дар мақомоти давлатӣ ифои вазифа кардааст. ӯ зимни суҳбат дар ин бора андешаҳояшро чунин иброз намуд. ман пирамарди 92 сола 36 سال حکومت به یگان نقصان دو وظیفه کار کردم. کاتب مسئول عاید به کار نابالغا از جاها بودم. بعد آبادانه شهر با نهال درخت کبوتزار کنی به مشغول شدم. الهیم شماهان هم سن سال من به خدا نصیب گرداند. فرزندهای راحت شد بینتان. فرزندهایتان هم خود شماهان بارن اردن مدال های پرشرف کته. سن سال من به هم ماتان خدا نصیب گرداند. فرزندهایتان هم راحت شد بینتان. سرباز بین الملل همراه العودینف نیز
дар навбати хиш ин собиқадори меҳнатро ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон шодбош гуфт. ما نیز از نام جنگاوران بین‌المللی شهر پنجگه تبریک به شما تبریک مبارکباد نموده و شما عمر دراز تن صحت خاطر جمع آرزو میکنم. روز پرچم تاجیکستان به شما مبارک شود. باز میخواهیم که شما همیشه ساق و سلامت باشید و صد بدارید و بعد فکر پیری کنید. аз номи хонаводаи бобо каримов яке аз фарзандони ӯ арзи сипосашро чунин арзёбӣ кард. шумо раиси шаҳр, раиси вилоят, президентамо ҳазорон раҳмат ки омода хабар гирифта табрикотатон омода ба падари мо расонда рафтон. воқеан аёдату ғамхорӣ нисбат ба собиқадорони ҷангу меҳнат, шахсони барҷомонда, онҳое ки барои ободии тоҷикистони азиз хоса шаҳру деҳоти панҷакен анҷом доданд вазифаи аввалин дараҷа ба шумор меравад. агар роҳбарони ташкилоту корхонаҳо нисбат ба собиқадорон, иштирокчони набардҳо ва онҳое ки воқеан дар корхонаҳои онҳо фаъолияти пурсамар доштанд дар рӯзҳои ҷашнҳои фархонда ғамхорӣ ва аёдат зоҳир намоянд, онҳо ҳамеша сарбаланд боқӣ хоҳанд монд. رئیس شهر ما، رئیس ولایت ما، رئیس جمهوری ما، جناب عالی همیشه خوشبخت باشن، همیشه سربلند باشن، همیشه کارشان به امت بیاد. парчам рамзи давлату давлатдорист. дар бораи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон устодони донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен андешаҳои хешро чунин баён доштанд. таваҷҷӯҳ намоед. доктори фанҳои таърих, профессор, проректор оид ба илм ва инноватсия дар донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакен воҳидов шодмон. яке аз айём рӯзҳои беҳтарини ҳаёти мардуми тоҷикистон ин рӯзи парчами тоҷикистон, рӯзе ки як рамзи асосии давлат ки тоҷикистонро дар тамоми кишварҳои дунё ошно месозад ин парчам аст. парчами тоҷикистон ин парчамест ки дар давоми ҳазорсолаҳо орзу, умед, армонҳои тамоми мардуми тоҷикзабонро дар худ муҷассам гардонидааст. барои ҳамин мо зери ин парчам қасам ёд мекунем, зери ин парчам мо дар мусобиқаҳо иштирок мекунем, зери ин парчам мо фахр мекунем ва ин рӯзи муборакро ман барои сокинони шаҳру деҳоти водии зарафшон ва ҳамчунин мардуми тоҷикистон ва тоҷикони берун аз марзӣ табрик мегӯям. ман омӯзгори донишкадаи омӯзгори тоҷикистон дар шаҳри панҷакен воҳидова гулнора. парчам ин рамзи давлат аст. халқи тоҷик аз қадиму айён соҳиби парчами хуб буд ва мо ифтихор мекунем ки авлоди коваи оҳангар ҳастем. من حکمت‌زاده کرامت‌الله مدیر کافدری گئوگرافی بیولوژی دانشکده آموزگاری تاجیکستان. پرچم این یکی از نشانهای مقدس دولتی ما میباشد که فخر میکنیم، اما بعضی جوان‌ها نمیدونند که برای به دست آوردن این نشان، برای به دست آوردن پرچم اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان چقدر زحمت و مشقت‌ها کشیدند. وقتی که جمهوری تاجیکستان عضو کامل حقوق سازمان ملل متحد شد و 2 فوریه اولین بار معرفی جمهوری تاجیکستان در سازمان ملل متحد بین اعضای دولت‌های سازمان ملل متحد گذشت، در آن وقت با سبب اوج گرفتن جنگ شهروندی پرچم جمهوری تاجیکستان حال معرفی نشده بود و پرچم تاجیکستان زیر پرچم جمهوری شوروی سوسیالیستی تاجیکستان معرفی کرده شده بود و این همه زحمت‌های جناب عالی بود که امروز ما آزادانه زیر پرچم خود زندگی می‌نماییم. امروز تاجیکستان را قریب 200 دولت دنیا به رسمیت می‌شناسند و پرچم ما را همه اعتراف می‌نمایند. барномаро идома медиҳем. аҳли омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 ба номи академик бобоҷон ғафурови шаҳраки суғдиён рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо чорабиниҳои идона таҷлил намуданд.
парчами давлатии тоҷикистон рамзи истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон, дӯстиву бародарии ҳамаи миллатҳои он ба шумор меравад. ин рамзи давлатӣ шаҳрвандонро ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талош ба хотири ҳаёти арзанда, рушдунумӯи ҳаматарафа ва собихтиёриву соҳибдавлатӣ сафарбар менамояд. парчамади тоҷикистон то абад бодопарафшон чунин ном дошт мавзӯи омӯзгори фанни риёзӣ ва физика Гулнисо Мирзобоева, ки бо хонандагони синфи даҳияи муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 25 ба номи академик Бобоҷон Ғафуров шаҳраки Суғдиён баргузор шуд. Чорабинӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ворид намудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. омӯзгор Гулнисо Мирзобоева дар бораи таърихи парчам чунин гуфт. дар қадим қариб тамоми давлатҳо парчамҳои худро доштанд. парчам дар аввал вазифаи ишора кардан ба ҷои ҷамъ омадани лашкароро дошта, мин бадон ифодагари ягонаи истиқлолият гардид. аз он замон то имрӯз расме ҷорист. гум кардани парчам маънои аз даст додани номус ва ба даст овардани парчами душман ин шараф ҳисобида мешавад. мо тоҷикон чун дигар халқҳо дар тӯли таърих парчами худро доштем. хонандагон дар бораи парчам сухан карда ба шеърҳо қироат намуданд. ба дурахши парчами озодагон бо фуруғи тозаи тоҷи каён зинда гашти дар вуҷуди тоҷикон тоҷикистон ориёну ориён. меҳрафзои мо парчам аст, дасти болои мо парчам аст, эътибору шараф парчам аст, халқи моро ба каф парчам аст. замони парчамро рамзи мубориза алайҳи золимон дониста, замони онро дирафши ковиёнӣ дошта, онро орою ҷило дода мояи ифтихор ва ватандӯстӣ медонистанд. ҳоло бошад то имрӯз мо ба даст овардани истиқлолиятро бо парчами худ фахр мекунем ва ин то замони мо ҳам омада расидааст ки ин аз замони давлатдории ориёӣ буд. парчами тоҷикистон матои росткунҷаест ки дар рӯи он се рахи ба шакли уфуқӣ ҷойгир шудааст. дар рӯи он се ранг сурх, сафед ва сабз тасвир шудааст. ранги болои ранги сурх дошта, он баробар аз бо ранги сабз аст ва ранги мобайни ранги сафед буда, дар рӯи ранги сафед ситора ва тоҷ тасвир шудааст. мутобиқати бар ва дарозии парчам як ба ду мебошад. дар рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи хонандаи синфи даҳия Истамои Рустам ҳамчун рамзи ифтихор ва садоқат 30 адад парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ӯ дӯхта шуда буд ба муассисаи таълимӣ ҳамчун тӯҳфа супорида шуд. дар охири чорабинӣ ҷонишини директор оид ба таълим Норимов ва ҷонишини директор оид ба тарбия Мустафоқулова фикру андешаҳои худро оиди ин чорабинӣ баён намуданд. ёдовар мешавем ки барномаи алоҳида аз чорабинии муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 25 намоиш дода мешавад. قسم
аз тарафи аъзои маҳфили китобдӯстони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ба номи Абдурахмони Ҷомеъ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии маърифативу фарҳангӣ ташкил карда шуд. бо иқдоми роҳбарият ва китобдори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 Мавзуна Ҷураева маҳфили китобдӯстон ташкил карда шудааст. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои маҳфили китобдӯстони муассиса чорабинии маърифативу фарҳангӣ баргузор намуданд ки он хеле ҷолиб ва пурмазмун буд. تجلیل روزی پرچمی دولتی جمهوری تاجیکستان نشانی احترامی خاصه به امنامه‌های اجدادی سربلند و تجسم مقصد و مرام ما در راه اعمال دولتی دموکراتیک حقوق بنیاد است. پرچم و پرچمداری یکی از تاریخ پرچمداری خلق تاجیک بوده. سرچشمه‌های این سنت اساسی هستی و پیشبردی عمری تاجیکان میباشد. мақсаду мароми фаъолияти маҳфили китобдӯстонро мудири китобхона Мавзуна Ҷураева шарҳ дода изҳор дошт ки рӯзи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз идҳои расмии Тоҷикистон буда ҳар сол санаи 24 ноябр ҷашн гирифта мешавад. ин чорабинии маърифатиро бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзгор Суҳайло Ҳасанова ҷамъбаст кард ва изҳор дошт ки як омили муҳими баландбардоштани донишу малакаи хонандагон ва ташкили чорабиниҳои маърифатӣ ба дӯст доштани китоб ва китобхонӣ вобастагии калон дорад. ташкилу баргузории чунин чорабиниҳо барои баландбардоштани ҷаҳонбинӣ, тарбияи маънавӣ, ифтихори миллӣ ва рӯй овардан ба корҳои созандагии омӯзгорону хонандагон аҳамияти басо калон дорад. Муниса Атамуллоева, Шоҳусайн Солеҳов барои барномаи иттилоотии Пайхом. идомаи барномаи иттилоотии Пайхом. бо хунукшавии ҳаво хуруҷи бемории шадиди роҳҳои нафас зиёд мегардад. дар бораи аломат ва пешгирии ин беморӣ табиб Роҳатои Расулова андешаву маслиҳатҳои худро чунин баён дошт. таваҷҷӯҳ намоед. баробари фарорасидани фасли сармо хуруҷи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас зуком бисёр ба қайд гирифта мешавад. ин бемориҳои сироятӣ буда барангезандаи онҳо вирусҳо ба ҳисоб мераванд. бемор ҳангоми атса задан, сулфа кардан, гап задан вирусро ба муҳити атроф паҳн мекунад. рехтани оби бинӣ, дарди гуллӯ, хоҳиши гуллӯ, дарди мушаку устухонҳо, сулфаи хушк, хунукхӯрӣ, баландшавии ҳарорати бадан аломатҳои асосии ин беморӣ ба ҳисоб мераванд. дар сурати мушоҳида кардани чунин аломатҳо беморро ба ҷойгоҳ хобонида аз атрофиён ҷудо намудан лозим аст. шахсе ки ба бемор нигоҳубӣ мекунад ҳатман аз ниқобҳои пахтагии 3-4 қавата бояд истифода барад. пӯшидани ниқоб дохилшавии микроорганизмҳо хусусан вирусҳоро дар 94% ҳолатҳо муҳофизат мекунад. ин беморӣ дар кӯдакон, дар занҳои ҳомиладор, дар куҳансолон ба аз бин мегузарад. аслан бемор дар муддати 3-4 рӯзи аввал манбаи сироят шуда метавонад. бинобар ин аз беморон хоҳиш карда мешавад ки аз ҷой рафтан ба ҷойҳои ҷамъиятӣ хусусан ба тӯи маъракаҳо худдорӣ намоянд. дар натиҷаи аҳамият надодан ё нодуруст тавобат кардан ин беморӣ ба оқибатҳои вазнин ба монанди газаки шушо илтиҳоби шуш, пневмония, газаки бинӣ, гаймарӣ, газаки гулӯ ангина ва газаки гӯшт атит оварда мерасонад. риояи қоидаҳои беҳдошт яке аз роҳҳои пешгирии ин беморӣ ба ҳисоб меравад. рӯшноии офтоб ва ҳавои тоза вирусро мекушад. бинобар ин дар хонае ки ё ҳуҷрае ки бемор хобидааст ҳамон ҳуҷра дар як рӯз 3-4 маротиба дар давоми 5-10 дақиқа ҳавои ҳамон хонаро тоза намудан лозим аст. дар тамоми фасли сол машғул шудан ба машқҳои пагоҳирозӣ яке аз роҳҳои пешгирии ин бемориҳо низ ба ҳисоб меравад. дигар роҳи пешгирии ин беморӣ ҳангоми атса задан, ҳангоми сулфа кардан бояд аз дастмолча ва
ремонтчои яккарда бояд истифода барем. Мунтазам дастҳоро бо собун бишӯем. Бо дастони чиркин ба рӯю чашму бинӣ нарасем. ҳангоми вохӯрӣ намудан аз алоқаҳои зич худдорӣ намоем. инчунин ҳангоми вохӯрӣ бо даст салом намудан, ба оғӯш кашидан, бӯса намудан, худдорӣ намудан лозим аст. ҳангоми пайдо шудани аломатҳое ки дар боло номбар кардем, бояд худро аз дигар одамони солим дар масофаи на камтар аз 1 метр дуртар гирем. ҳаминро бояд қайд намудан лозим аст ки пешгирӣ намудани беморӣ аз тавобати он осонтар ва арзонтар аст. панҷшаваи мавҷи дуюми бемории коронавирус сокинони аксар кишварҳои ҷаҳонро ба ташвишу изтироб овардааст. бо мақсади пешгирӣ аз ин бемории хатарнок аз тарафи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри панҷакент биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ба тадбирҳои безараргардонӣ фаро гирифта шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. کارمند مرکز نظارت دولتی سنتری اپیدمیولوژی شهر پنجکن حسن سعیدov در طول سابقه کاری بار اول با چنین بیماری صورت خطرناک کووید 19 روبرو شده بود. امروز خوب درک نموده است که گذراندن کارهای بی‌ضررگردانی یکی از عامل‌های مهم پیشگیری این بیماری است. ما کارمند مرکز نظارت دولتی سنتری اپیدمیولوژی شب و روز دزینفکسیون میکنیم. بلند آشیانه‌های درونوی شهر بگاه بعدی کار آدما کم با ماشین‌های آتش نشانی با پلیوالکاهای ودکانال تمام درونوی شهر نزدای بازار درونی بازار نزدای بانک‌ها نزدای بالنیس‌های کلان جایی که دمان نقشه بندی کردگی همون‌ها دزینفکسیون میکنیم. بی‌ضررگردانی از طرف شب کار میشد که آدم کم بعد ساعت 6 ما تمام پدیده‌های بلند آشیانه‌های پست همه‌شو بی‌ضرر می‌گردونیم. در مرکز نظارت دولتی سنتری اپیدمیولوژی شهر پنجکن وابسته به سپارش استاد شهری اوید به پیشگیری بیماری کووید 19 در اساس نقشه معین شده در منطقه‌های علاوه شهر و دهات کارهای بی‌ضررگردانی گذرانده و رئیسان کمیته محله‌ها جماعت دهات در این سمت همکاری خوب راه اندازی شده است. خدا با شکر صد بار شکر میکنم که کرونا 19 پیشگیری کرده ایستادن. خدا با شکر کسلی‌ها کم شده ایستاده است. با احتیاط کردن همین پیشگیری همین کرونا من همین کارگری سانستانسیا آمده هر وقت یک ماه با 5 بار 6 بارم آمده دینفیسیسیا کرده رفته ایستادین. ما رحمت میگیم به همینو. اون روز کارهای بی‌ضررگردانی اصلا در بناهای بلندآشانه درآمدگاه این خانه‌ها در وقت معین شده و در موافقت با اهالی گذرانده شد. ساکنان برابر جانبداری از چنین تدبیرهای بی‌ضررگردانی همزمان خودشان هم کوشش می‌نمایند که طلبات‌های معین شده خاصه استفاده نقاب‌های محافظتی و تأمین مسافه اجتماعی را رعایت نمایند. و البته چنین اقدام‌های نیک برای توجیه کم شدن پنجشنبه کووید 19 مساعدت می‌نمایند. هرچند که در این سمت احوال کمبودی‌ها از جمله رعایت نکردن مسافه اجتماعی و استفاده نبردن نقاب‌های محافظتی در جاهای جمعیتی از جمله بازار دیگر فروشگاه‌ها به نظر مشاهده می‌رسند. бинандагони гиромӣ ин буданд онҳо хабару гузоришҳое ки то ин дам бароятон пешкаш намудем. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр.